ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарои қадрдон. Ва имрӯз ма доғеро мехоҳам мударрид кардам ки қариб ки 15 сол пешай ҳамун доғ тату мегӯянд ку тату. Ҳамин қасоро ман вақте наёфтам ки чанд боро бачаҳо қатое ки обозӣ ягон ҷода ман медидам татуи китфи мара. Ростига мо дар хизмат бо амрои ҳамхизматомон як 5-6 нафар ҳамакаса як бародар доштам, як ҳамхизмат, дӯсти ҷонима, як вайрама гунаҳгорам кадаи нестам ака. Мақсад якҷоя тату задем. Қаҳрамон гуфтани бародарам, бародари бадахшонӣ Помир буд. ҳамхизматам буд, вай намедонам дар Москва бошам, я вақт дар интернет гап мезанем. Зинда бошам, агар мара шинидаиста бошам, Қаҳрамонҷон, Додов, Саид, ҳама ҳамхизматом зинда бошен. Ва ман мехоҳам ки ҳамин доға ака ҳамин боз тасмим гирифтам ки тоза кинем. Ака чизе ки ҳаром кардаи худовандай. Мақсад ҳамин шароб, зино ё ҳамаш ака гуноҳои, мақсад ки гуноҳои нобахшиданияй. И гуноҳе ки иншоалло ки ҳаста майда ҳамин оҳиста намоз чай чӯби каҷа рост кадан. ҳамин майда намозотонро хондан мегиред. Иншоаллоҳи таоло худованд бузургай, худованд бахшандай кулли муъмину мусулмононро мебахшад. худованди бузург дар бузурги ҷонум ҳамаи мо шуморо ҳидоят кана бубахша. Ака хай чиам шава мо нишон метам. Ака ма тавсия метам ки бародаро ҳамин чизро удалид канем барава. Мақсад ки ҳамин чизо дар кор нест. Ина татуи ма, бародарои азиз. Ҳамира ма кофтум як ёфтум, мақсад як чие ки ҳамира удалид мекардем. Як чӣ маъне дора? Вақте ки ман хизмат рафта будам, рости гап навозангир будам, навозан гирифта будам. Баъд ака фикр мекардам ки як чашм гира дора. Гӯё ки чашм гира кайстай, мақсад ки ҳар вақте ки либосота мебурӣ, ҳамира мебинӣ ки барои як кас гира кардааста, бояд тез хизмата бикунӣ бирӣ. Яке ҳамон маъне дора ки як кас барои ту гира кардааста, тез ки фақат ё модартай ё оилатай. Мақсад ҳамиқа вай дошт. Чӣ мегӯям? Ҳамиқа бигем ки барои ҳамиқа мо ҳамира зада будем. Ина ҳозир мерем, удалитш мекунем иншоаллоҳ ба хости Худо. Бо ма шумода нишон медам. Мерем бародаро. Ана бародарои азиз, вақт шуда кадема май бианда бира ҳозир азобшо кашидастем. Ина дӯстони азиз, қариб ки тамом кардем шуд. мақсад чем заданаш, гирифтанаш осонтара ки як мега борда намешава. мақсад 2-3 борда иншоалло ки тоза мешава. ҳамин чизо дар кор нест. Ина татуи ма, бародарои азиз. Ина дӯстони азиз, қариб ки тамом кардем шуд.